Салом алейкум, бинандагон ва тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон, ряди Пожарка. Чия ҷой? Рядиш чия? Корбон Сити. Корбон Сити медроен, ҳамхел рост вехшқати. Ҳаминҷода прямой ҷои паплен фурӯшо мегин. Ҳаминҷа мо як чихел ки шумо гап задем, дар бораи ламиражо гап занем, як ҷой ёфтем. Ламиражои зур доранд. Ана ҳамаш як дукони калон. Нигар, нигар кунед, чанд қадр розай. Ду тараф полный ламираж, ламиражи арзон. Ман барои ман шуморо совет метавам, ки биен ҳаминҷа бихарен. Прямой мумкин ман агар чӣ кунам, номерои худман мемонам, ки савдогар розӣ нашидам барои номашон мондан. Ака, ҳамин нархҳо ҳамин як гап мезанем. Ина намира и бараш чанда, ака? Бараш чанда? Бараш 1,60 аст, 1,60. Сангои Сваровский задагӣ, ҳамаш, ҳамаи расцветкош ҳастай. Бараш 1,60. Шумо тамошо кунед, беҳад ё хушрӯ будастанд. То куҷора, ака, ё? То инамиҷара ё як расцветка. Ана ё бо гулшон, хеле ай поёншон гул доранд. Попур, а? Ине попур задагӣ будай поёнаш. Болош ами хеле биқаб, ай болотараш биқаб, ман хушрӯ нишон. Инам хеле. Болошон гулошон наз будааст. 1,60, 1,70. Аё 1,70, а? Ҳар як кадмиш шаш расцветка дорад. Ина ҳамаи расцветкош будааст. Ина савз шай, савз шай, сирх шай. Не хеле ҳамаш. Ака, иҷа ака, фарқияти ҳамиё дар чӣ будай, ки гулошон фарқ мекунад. А то материал худаш як будааст, материал. А? Як материал будааст, фақат ҳамиҷа гулош фарқ мекунад. Ина уже гулошон дига шид. Уже гули дига шид, санг Сваровский дора? Чӣ хеле санга? Ҳамаш сангош Сваровский. Ана нархиш чандай? Нархи дона? Нархи дона 110 сомон будааст. Касе ки ина чӣ мекунад? 110 сомон. Ина иҷа омадем, то иҷара аиҷа бо гул алишид. Иҷада гулош бо ина хел шидан. Ина. Гулошон бо дигар хел мешавад, ина хели ранги ракеткаи теннисворӣ бо чӣ дошта. Касе теннисбоз боша, бо аёш мегирад. Ина, ина иҷада бо ҳастай. Гулош бо дигар хел. Не ки я вақти гап задем, мега и ранги вообще намерафтааст, рангш намерафтааст. 3 метрш як либоси ҳисобай 110 сомон. Ина материали наз нест, ина меган одамо паплен меган. Хай, и ай паплен да зур будааст, бақувват. Э, гап назад, ту бибин, тамом. Чӣ ҷо гап мезанӣ? Немҷа бастай бо чиёи фасон дорем. Як кас телефон қади гап задест. Ина бо дига маркош. Ина дига. Ҳамиам ҳами хелал. Фақат неҷа бо меояд, гулош бо иваз мешаванд. Ҳамаи расцветкош ҳаст. Ай кадом гулеш ки ҳаст, шумо дар расцветкош бо отдел набудааст. Марамат бибинед. Инҷа бо рангаш аҷоиб буд. Иш бо дига хел. Нахел однотонишам ҳаст. Ҳамаи ҳамин чиз нишон додистам, нархш яга 110 сомонай. Шумо разницара бинед. То ҷойра ки 110 ҳай, ман гап мезанам, баъд 110 бу қимат шид, бо гап мезанам. Не ки пашти ҳамаш 110 ҳай. Қимат надора. Ина расцветко, рисунко, ина инаш бо аҷоибот будааст. Пашти ай пунбахта базиба. Пашти ай пунбахта бази будааст ана ёш. Ламираж. Истеҳсоли куҷо нака? Ши, ши. Ин ҳамин чӣ хеле ки савдогар гап задан, ҳамаи расцветкаҳо ҳастанд, беҳад фасон. Ё вақте чӣ мекунӣ, вақте ҳами шушта шушта ки пӯшидӣ, и дигар значит папле намезана. Масъалаи качества да. Ина. Баъзе тонбалх мегӯянд, ина 110 сум да бигирем, проба кунем, ламираж. Качествоаш да гап набудааст. Ак хай одамо ҳар хел чӣ мекунанд, неки? На ин тараф рафтан мегирем. Ина ин тараф расцветкои хешон будааст. Ҳамаи ҳамин санг задагиам. Ҳамаи ҳамин санг задагиам. Ҳамаи ҳамин санг задагиам. Ина и тараф шози мерем. И тарафшам ҳамин хел. Ина тара бинем ки ҳамаам расветка аст. Каси занг гап мезана расветка барш 160 170 170 неки беҳад ҳам масъалаи хушругида бигирем. Агар одам ай пеш набина ё ки напурса савдогара, ай комбал фарқш намекунад. Ҳеҷ кайра ай комбал фарқ намекунад, барое ки ира вообще чиш намерафтай, ҳами цветаш иваз намешидай. Барои ҳами яде кас моро заказ карданд, ки ҳами чиз мо да пӯшидем, маъқул шид. Барои ҳами беҳад илтимос кардем, мо барои шумо ҳамира запис кардем. Ина марамат нигаҳ кардам, бигирем. Ина чиёшон. Марамат чизошона бибинем. Ина чизоши ина ҳамаш ҳаст. Инам 110 сомон. Пожалуйста. Касе да маъқулай. Гули садбаргӣ дорад. Ранги худат нагирӣ. Ҳамаям ё 110 сомон будай. Наметонем ки гап занем. Ина ёш ранги однотонный бурим болош, поёнаш дигар хелтар. Ана и тарафш бо будай камтарак нархш арзон. Дона чандай? Дона дона 90 сом. Ай анами сияҳ сар мешава. Бо тараф бо камтар арзон будай, ба ёш 110, ай ёш 90 сомон. Неки фарқ дора, уже мефаҳмӣ ки ин чиз уже пасттарай да, сифаташ пастай. Ау 110 сомош беҳад фасон хушрӯ. Ва ё попур задагиам, попур задагиам. Ё фақат бо аксарияташ попур надошта фасон. Анам ё ламираш бо гулдораш, гулаш ай дарунаш худаш хеле. Шхел савдогар гуфт, ман гапи чиро нафаҳмидам нағз, неки гулаш мега ай дарунша. Ай худаш будааст, ай намедонам. Чӣ хел боша ки ами гулаш мега. Попур чия? Ришта я? Попур ришта будааст. Раги и гулаш ҳам дар дарунаш буда. Не однотониюш буда. Не разницуш. Ина ҷуда. Ана ки бо як бор дига ман ай тараф мегардам, шуморо нигаҳ мекунам. Инҷа беҳад харидор бисёр буд. Барои ҳамин камтарак овоз ғам дода. Одамо бо мо поён омадем. Вообще ки айнами тараф харид кунем, ами тараф ки ёди ман шуморо нишон додистам, ҳаминҷо беҳад ҳам ғафса ки хушрӯам, ҳам тунук дора, ҳам качественный. Ина ина ё чӣ ки одамо харид кардистан. Духтарака меран мехаранд. Дига нигаҳ намекунанд ки чӣ хел нест. Намёш намеш беҳад фасон. Баъд омадаги намёш инёш беҳад хушрӯ. Мея бо ин тараф инае ки айна нишон додам. Анамёшам беҳад фасон. Анаеш бо аёш да хушрӯтар мекунам. Ҳамин расветкошу ки ҳастанд, сразу метавонед шумо выбор кунед. Вақтона ина. Ина бо як бор дига чӣ мекунам? Хай бинандагон, тамошобинон, дар видеои мо лайк монед, лайка фаромӯш накунед. Каседа ки маъқул шава, мисол ҳамин чизо, мумкин ма номерои фурӯшанда ози розӣ нест, агар розӣ шава, номероша мемонам. Набоша агар дар ҳамин Корвон Сити ки даромаден, рост меоен, ҳамиҷа ҳами дар сари раҳай, ай тарафи дасти чап фурӯшанда дар ҳамиҷа ҳастай. Марҳамат, соғ саломат бошен, тамошобинон ва бинандагони канали Либос ТВ.